салом алейкум бародарои азиз. Ҳамаи бародар дар комментарияи ман забони русӣ нависондане ки боварӣ дорум тоҷика. Нигоҳ кӯ. Ин дасти ростай. Дасти рост. Ин дасти чап. Аз сабаби оне ки ман камераи пеш қати сиёнка кардастам. Дар назари шумо ин дасти рост метава, ин дасти чап. Зеркални отражение мегӯянд. Фаҳмиди бародаро? Яъне намоиши оина, ранги оина дахта нигоҳ мекунӣ, не ки ман тарафи дасти росту чап метава. Ко ҳамин хеле. Бисёри бародаро дар ҳамин видеои ман нависонданд ки ба дасти ростут хӯр, дасти чапет қати хӯрдасай, хелу хел ҳарчи ахора дорану дашном дорану. Мана насиҳат доранд ки Исмоил ба дасти чап намехӯранд, дасти чап қати болаи хеле. Бародаро ман девона нашидам ба дасти чап мехӯрам. Дасти рост ина рост. Не ки ай тараф шумо дасти чап метава. Ина чап.